Родной, телефона би нав гирифтам, качествошам хеле девонае ки. Ине ку ина би кани тох шуме. Эбе суратат бигирам, нагирам. Баги, родной, баги, ита баги. Ой, та гирифтӣ? Ой, тари. Ита чӣ? Ой, хе баги. Ой, бе даст ма дастарам оно. Кани? И ам хушрӯ омадӣ, ранги актёрай ку, Мадонна, анам хали омадӣ. Э, не. И тут нас хапка касофат ховай. Телефона бачока. Чӣ гапа ҷайҷа? Ай, буй бой буй чизи навай. Телефон гирифтӣ? И ту намурдай оли, ман худам ту мурдӣ. О, гирифтам. Чӣ? Айфон ай? О, 16-ай? О, аймаку. Чӣ? Ту гаштиша. Бавароди чормағзак нафаҳмидӣ? Чӣ ай? Ози аёта ман нагардӣ, бо фаҳмидӣ? Асабои ман вайрон накун. Худат метӣ ё ки маҷбурӣ бигирам? Ота? Чӣ гапай? Иётаҷон, биё, ҳеҷ чӣ гап нест, ман наметавонам, ман буромадам, рафтам, короче. Баги, баги, ота, телефона баги, даст мада ки ман худам мекушам чадлугу. Битеш? Иёта! Юля, би янги занак чуае, анаку ту гаштиша.